дар асоси қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи манъи воридоти равғани нахл ба ҷумҳурии Тоҷикистон аз 1 майи соли 2020 таҳти рақами 260 воридоти ҳама намудҳои равғани нахл ва ё ба истилоҳ равғани палма ба ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон ба истиснои воридоти он ҳамчун ашёи хом барои коркарди саноатӣ ва истеҳсоли маҳсулоти ниҳоӣ манъ карда шуд. таъмини иҷрои талаботи қарори мазкур ба зиммаи хадамоти гумрукӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, Кумитаи бехатарии озуқаворӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон, Вазорати саноат ва технологияҳои нав ва Агентии стандартизатсия, метрология, сертификатсия ва нозироти савдои назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон вогузор гардидааст. дар ин замина таъкид мекунем ки манъи воридоти равғани нахл ба ҳудуди ҷумҳурӣ ба истиснои воридоти он ҳамчун ашёи хом барои коркарди саноатӣ ва истеҳсоли маҳсулоти ниҳоӣ дар асоси пешниҳоди Кумитаи бехатарии озуқаворӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади ҳифзи солимии миллат ва пешгирӣ аз воридоти маҳсулоти ғизоии пастсифат ба бозори истеъмолӣ татбиқ гардид. Кумитаи бехатарии озуқаворӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо ҷалби мутахассисон аз мақомоти номбаршуда гурӯҳи корӣ таъсис дода, вобаста ба талаботи рӯз оид ба ворид кардани равғани нахл ба истиснои воридоти он ҳамчун ашёи хом барои коркарди саноатӣ ва истеҳсоли маҳсулоти ниҳоӣ ҳуҷҷатҳои меъёрӣ техникиро дар таҳияи нав омода менамоянд. дар қарори мазкурон мақсади пурраи истифодаи равғани нақл дар истеҳсоли маҳсулотҳо ниҳоӣ, яъне ба меъёри муайян муқаррар карда шудааст ва бояд мо дар ин самт ҳуҷҷатҳои меъёрии техникиро коркар карда пешниҳод намоем то ин ки истифодаи он ва фурӯши он дар шакли хом ё ин ки дар шакли аслӣ барои истифодаи дигар маҳсулотҳо ё ки дар истифодаи ҳаррӯза манъ аст, яъне ки дар шакли аслии он ба бозор ба фурӯш иҷозат дода намешавад. фақат ва фақат барои истеҳсоли маҳсулотҳо дар зинаи ниҳоӣ. нахл дарахтест аз оилаи растаниҳои нахлӣ ва ё ба истилоҳ пальма. равғани нахл ин равғани растанӣ буда бо усули фишурдакунонӣ аз мағзи меваи он ва донакаш ҳосил мешавад. ин растанӣ дар кишварҳои Осиё, Африқо ва Амрикои ҷанубӣ парвариш карда мешавад. Индонезия ва Малайзия аз ҷумлаи мамлакатҳое ба шумор мераванд ки истеҳсоли зиёди равғани нахлро ба роҳ мондаанд. равғаннокии он аз 25 то 70% буда, ин сифат дар равғаннокии маҳсулоти ватанӣ ба монанди офтобпараст аз 42 то 54, зағир аз 30 то 50 ва пахта бошад аз 18 то 23% ташкил медиҳад. равғани нахл ду шакли истеҳсоли саноатӣ дорад: соф кардашуда ва ғайри он. имрӯз дар аксар кишварҳои ҷаҳон истеҳсоли маҳсулоти ширӣ, қаннодӣ, доруворӣ, ороишот, атриёт, собун, маҳлули равғанмолӣ ва ҳатто биосӯзишворӣ бо истифода аз равғани нахл ба таври васеъ ба роҳ монда шудааст. истифодаи равғани нахл ҳамчун ашёи хом ва ё ивазкунандаи равғанҳои истеъмолӣ дар маҳсулоти ғизоӣ манфиати зиёд меорад, зеро аз як ҷониб агар арзиши ин навъи равған дар бозори ҷаҳонӣ бениҳоят арзон бошад, аз тарафи дигар истифодаи он дар истеҳсолот муҳлати тӯлонии нигаҳдории шакли аслии маҳсулотро дар ҳарорати то 40 дараҷа гармӣ ва бидуни истифодабарӣ аз яхдон таъмин менамояд. дар ин ҳолат истеҳсолкунанда манфиати зиёди молӣ ва истеъмолкунанда ба саломатиаш зиён мегирад. ба ин масъала агар аз паҳлӯи дигар назар кунем, истифодаи маҳсулоти омодашуда аз равғани нахл ба гуфтаи мутахассисон ба устувор шудани нохун, пӯсти бадан ва афзоиши мӯи сар созгор аст, вале тафовути таркибии он аз равғанҳои истеъмолӣ дар зиёд будани кислатаи равғани сершуда будааст. кислатаи равғани сершуда дар организми инсон боиси душворҳазмӣ шуда моро ба бемориҳои фаромӯшхотирӣ, дилу рагҳо ва ҳатто саратон мубтало мекардааст. вақте ки истеъмолкунанда маҳсулоти пальмадорро истеъмол мекунад, дар навбати аввал зарар ба меъдаи инсон мерасад, чунки ҳарорати ҳазмшавии равғани пальма 40 дараҷа мебошад. ҳоло он ки ҳарорати бадани инсон 36 аст. вақте ки ба ҷисми инсон ворид мешавад равғани пальма, он меъдаи инсон ҳоло онро ҳазм карда наметавонад ва ҳамчун як моддаи часпанда ба лобпардаи меъда мечаспад, ҳамчун як моддаи часпандае ки ҳазм намешавад.
дар ин ҷо шоҳбайти саъдии бузургвор ба ёд мебиёрад ки гуфтааст бани одам аъзои якдигар аст ки дар офариниш зи як гавҳар аст чун узве ба дард оварад рӯзгор дигар узвҳоро намонад қарор чун аввал ки ба меъдаи инсон зарар овард ва ин узви инсон зарар дид ин зарар ба дигар узвҳои инсон низ зарари худро мерасонад бахусус ба рагҳои хунгузар ҳамчун як моддаи часпанда ҳамчун як ширеш як чизи ҳазм нашаванда дар рагҳои хунгузари инсон ба як кулулаҳо мубаддал мешавад ва онро ба рӯси тромба мегӯянд ва дар оянда ҷисми инсон аллакай касал мешавад чун осебпазир мешавад ва дар натиҷа касалиҳое ки ҳозир бисёр ҷавон шуданд ба монанди касалии қанд касалии фарбешавӣ касалии дил ва асаб касалии онкологӣ ва дигар касалиҳо оварда мерасонад қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи манъи воридоти равғани нахл ба ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳоле ба тасвиб расид ки соли 2019 аз ҷониби мутахассисони маркази ташхиси агентии Тоҷикстандарт ҳангоми сертификатсиякунонии маҳсулоти воридотӣ 131 тонна равғани нахл ғайристандартӣ дониста шуд. тамоми равғанҳое ки имрӯз ба ҷумҳурии Тоҷикистон ворид мешаванд равғанҳои растанӣ дар маркази ташхиси агентии Тоҷикстандарт зери ташхис қарор мегирад ва баъди гузарондани ташхисҳо оиди сифат ва бехатарии равғанҳои растанӣ ба ин равғанҳои растанӣ сертификати мутобиқ дода мешавад. истеҳсолкунандагони ватанӣ бояд вақте ки масалан равғани нахлро истифода бурданд дар таркиби ҳамон маҳсулот дар борҷома бояд ҳамин чизро қайд карда шавад нишон дода шавад ки ҳамин маҳсулот дорои масалан равғани нахл ҳаст ба миқдори мисол миқдори он муайян карда шавад. طبق معلومات агентии стандартизация метрология сертификация ва нозироти савдои назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар 3 моҳи якум ва моҳи апрели соли 2020 воридоти равғани нахл ба ҳудуди ҷумҳурӣ ба қайд гирифта нашудааст. вобаста ба риояи талаботи ҳуҷҷатҳои меъёрии ҳуқуқӣ аз ҷониби мутахассисон мунтазам бо воридкунандагон ва истеҳсолкунандагони маҳсулоти хӯрокворӣ корҳои фаҳмондадиҳӣ гузаронида мешавад. имрӯз аз рӯи стандарти байнидавлатӣ иҷозаи истифодаи равғани нахл дар истеҳсолоти саноати хӯрока бо як меъёри муайян муқаррар гардидааст. маҳсулотҳои қаннодӣ ҳастанд ки масалан бе истифодаи равғани нахл истеҳсоли онҳо ғайриимкон аст. барои ҳамин ба истиснои масалан ҳамчун коркард барои маҳсулоти ниҳоӣ иҷоза дода мешавад ва ҳамчун равғани нахл барои масалан равғани истеъмолӣ иҷоза дода намешавад. طبق регламенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи бехатарии маҳсулоти хӯрокворӣ дар маҳсулотҳои ширӣ ки барои истеъмоли кӯдакон тавсия шудааст истифодаи равғани нахл манъ карда шудааст. бо тасдиқи ин гуфтаҳо мутахассис аз бахши озмоишии ҷамъияти саҳомии пӯшидаи комбинати шири душанбе низ мегӯяд равғани нахл дар истеҳсоли маҳсулоти ширӣ ивазкунандаи равғани шир мебошад. имрӯз аксар маҳсулоти ширӣ аз ҷумла сметан қаймоқ равғани маска панир творог ва йогуртҳои воридотӣ дар таркибашон равғани нахл доранд ки истеъмоли он ба саломатии мо зиёни худро мерасонад. моҳлати масрафи маҳсулоти табиии ширӣ аз 10 рӯз зиёд нест. дар замоне ки моҳлати масрафи маҳсулоти ширии палмадор бидуни яхдон хеле зиёд ҳаст ва метавонад бе яхдон истода вайрон нашавад. мисол мегирам маҳсулотҳои қаймоқие ки ба мо аз хориҷи кишвар мебиёранд бидуни яхдон меистад ва моҳлати масрафи вайҳо то 6 моҳ аст. ҳоло он ки ба ҳамагон маълум аст ки маҳсулоти ширӣ ин муддат дар яхдон намеистад ва инчунин йогуртҳое ки ба фарзандои мо ба набираҳои мо пешкаш карда шудааст аз хориҷи кишвар бидуни яхдон метавонанд то 6 моҳ истанд. ин шаҳодат аз он метиҳад ки ин маҳсулот табиӣ нест. ин маҳсулот дорои равғани
пальма, яъне ивазкунандаи равғани шир ҳаст, инчунин дору консервантҳо аст ва бисёр ман мехостам ки падару модарҳом ба ин чиз бисёр диққат диҳанд. мутахассисони соҳа дар ҳоле аз зиёновар будани маҳсулоти ширии воридотии истеҳсолшуда бо истифода аз равғани нахл ба саломатии мо иттилоъ медиҳанд ки дар ҷумҳурӣ ягон озмоишгоҳи ташхисии мавҷудияти равғани нахлро дар таркиби маҳсулот муайян кардан наметавонад. ҳамакнун муҳимияти зарурати харидорӣ ва ворид кардани таҷҳизоти озмоишии муайянкунандаи таркиби равғани нахл дар маҳсулоти истеъмолии воридотӣ ба зиммаи гурӯҳи корӣ вогузор мешавад ки ба паҳлӯи дигари мавзӯъ вобаста аст. дар ин баробар суоли дигаре ҳам ба миён меояд. аз ин баъд яъне дар ҳоли манъи воридоти ҳамаи намудҳои равғани нахл ба истиснои воридоти он ҳамчун ашёи хом барои коркарди саноатӣ ва истеҳсоли маҳсулоти ниҳоӣ, арзиши маҳсулоти ширӣ ва қаннодӣ дар кишвар гарон мешавад. дар вақти таҳияи қарор албатта ҳамаи паҳлӯҳои ҳимояи ҳуқуқи истеҳсолкунандагони ватанӣ ба инобат гирифта шудааст, чунки мо метавонем ки бо ин амал яъне таъсири худро ба истеҳсоли маҳсулотҳои ватанӣ ҳам расонем. ба ҳамин хотир андешаҳои истеҳсолкунандаи ватанӣ ниҷо низ ба инобат гирифта шуданд. яъне ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамеша барои рушди соҳаи истеҳсоли дохилаи ватанӣ ва ивазкунандаи маҳсулотҳои воридотӣ ҷонибдории соҳибкорон ва истеҳсолкунандаи ватанӣ мебошад. ва инҷо як чиз бояд қайд кард ки воридоти ин барои истеҳсоли маҳсулотҳои қаннодӣ ё дигар маҳсулотҳо дар сатҳи ниҳоӣ ё дар марҳилаи ниҳоӣ ба инобат гирифта шудааст кадом ширкатҳое ки худ корхонаи истеҳсолӣ доранд, яъне ки аз рӯи ҳисоб ва ҳаҷми истеҳсоли маҳсулот ба инобат гирифта шуда ҳаҷми яксолаи мисол коркарди ҳамин маҳсулот дар маҳсулотҳои қаннодӣ бошад ё ки дигар маҳсулотҳо бошад ба ҳисоб гирифта мешавад ва ҳамин миқдор яъне дар баҳораи ҳамун ширкатҳо иҷоза дода мешаванд, агар ба шарте ки онҳо дар ҳақиқатан аз рӯи меъёрҳое ки дар стандарти мисол ё ки дар ҳуҷҷатҳои меъёрии техникӣ муқаррар гарданд ва истифодабари онро дар истеҳсолот мақомотҳои дахлдор назорат мебаранд ки аз меъёри муқаррар карда зиёда истифода карда нашаванд. дар ҳоли ҳозир равғани нахл яке аз паҳншудатарин равғани растанӣ дар ҷаҳон мебошад. яке аз намудҳои равғани нахли мавҷударо равғани техникӣ меноманд ки он дар истеҳсоли косметика ва собун истифода мешавад. ин навъи равған аз дигар равғанҳои нахл боз 5 маротиба арзонтар аст. нозирони соҳа муайян намуданд ки имрӯз баъзе истеҳсолкунандагони соҳаи хӯрока дар Тоҷикистон ба ҷои равғани нахли хӯрока равғани нахли техникӣ истифода мебаранд. беҳтар мешуд ки истифода ва истеъмоли ҳамин гуна маҳсулотҳоро камтар кардан, чунки хоҳем ё нахоҳем таъсири манфии худро аз меъёр зиёд истифода кардани равған, на танҳо равғани нахл ки равғане ки дар таркиби он эҳтимолияти будани равғани нахл аст ба организм таъсири манфии худро мерасонад. барои ҳамин аз истифодаи чунин маҳсулотҳо бисёр истеъмол карданро худдорӣ кардан дар кор ва баъд бо маслиҳати мутахассисон ё ки бо ҳуҷҷатҳои тасдиқкунанда барои харидорӣ яъне талаб кардан дар кор. дар барномаи дурнамаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон масъалаи амнияти баланд бардоштани сифати маҳсулоти озуқаворӣ ҷойгоҳи асосиро ишғол мекунад. дар саноат равғани нахл ба номи хӯрока ва ғайри хӯрока мавҷуд мебошад. агар воридоти равғани пальмаро ба ҷумҳурӣ маҳкам кунанд, дар натиҷа мо бурд мекунем, яъне ки фермаҳои чорводорӣ мо обод мешаванд, мардум соҳиби кор мешавад, халқ маҳсулоти табииро истеъмол мекунад, халқ саломатиашро аз даст намедиҳад, генофонди миллат зиёд мешавад. яъне ки мо аз бастани роҳи воридоти равғани пальма дар ҷумҳурӣ бисёр фоидаи калони ҳаматарафа мегирем. якум, мо саломатии халқро нигаҳ медорем. дар ин замина мутахассисон мегӯянд пас аз дохил шудани Тоҷикистон ба Созмони умумии ҷаҳонии савдо, талаботи воридоти равғани нахл ва истифодаи он дар истеҳсолот якбора афзоиш ёфт. аммо гузашти вақт исбот кард ки на ҳама маҳсулоти воридотӣ ба манфиати давлат ва солимии миллат аст.